ассалому алайкум, меҳмонони азиз, подписчикони канали ман, ҳамкорон ва он дӯстоне ки имрӯз маро тамошо мекунанд. Ман чун ҳарвақта дар ҷойи кор ҳастам, бо ҳамин зебоиҳо мо кору фаъолият мекунем. имрӯз хостам ҳамроҳи шумоён камтар суҳбат кунам дар бораи кор, дар бораи ширкат. Ман дополнительно боз дар ширкати атоми кору фаъолият мекунам. Ин ҷойи кори асосии ман ҳаст. Ман гумон мекунам вақтҳои наздик кори ҷойи асосии ман ширкати атомӣ мешавад. Одам дар куҷое ки рӯзаш хуш гузарад, дар куҷое ки манфиаташ бисёртар бошад, ҳамон ҷоро интихоб мекунад. имрӯз ман хиёл мекунам ки ширкати атомӣ вазнинтар аст. Дар паҳлӯи тарозу агар монем, нисбати ин кори ман вазнинтар аст. Барои ҳамин ман мехоҳам ки дар ширкати атомӣ пурра кору фаъолият мекунам. Ҳоло дар мағозаи гул ҳастам, дар ин ҷо кор мекунам. пеш ман дар срезка кор мекардам. Гулҳои дастагул, гулҳои тубаки неву срезка. Мана як моҳ шуд дар ин тараф гузаштагӣ ҳастам. Дар ин тараф кор шавқовартар ҳаст, чем срезка. Бо чунин мана зебоиҳо кор мекунем. Ин флоралиум мана тайёр кард. Пока изучаем вот ҳамин растаниҳо чӣ хел дар кадом шароит мутобиқ аст, чӣ хел зиндагонӣ мекунанд, ино чанд вақт зиндагонӣ мекунанд. Ҳамаи ина мо изучат карда истодаем. Инами хел растаниҳои хонагӣ барои хонаҳои шумо хеле зеб метиҳад. Бовар кунед, ҳамин оформит карданаш хеле шавқовар ҳаст. Инами хеле тубакчаҳо мана оформит мекунем. ҳозир номи ҳамин растаниҳоро ман омӯхта истодаам. Дар ин мағоза зиёда аз 260 намуд растанӣ ҳаст ки бояд ки мо номи онро, тарзи зиндагонии онро мо бояд ки донем. Инами хел дар тубакчаҳо бинед чӣ хел оформит кардагӣ ҳастанд. бениҳоят хушрӯ. хонаҳои ҳар яки шуморо зеб метиҳад. духтаро кадоме ки дар шаҳри Сургут бошен, метавонен омада харидорӣ кунен. ина орхидеяҳои хушрӯ дорем. диден, ҳар як орхидея ба худаш хос ном дорад. И файзи ҳар як орхидея барои хонадони шумо ҳар хел аст. ҳаст барои хушбахтӣ, ҳаст барои энергия денег, ҳаст барои нест кардани намин негативни ва ё қувваҳо мегарданд ку. инами хелеҳо ина гипеаструм диден чӣ хеле месабзад, ино чӣ хел мешукуфад, ҳамин хел хушрӯ. инами хеле растаниҳо, ҳамин хеле гулҳо кати мо кору фаъолият мекунем. ина композитсияҳое ки аз гаршечни растенияҳо тайёр карда шудагӣ ҳаст. ина нигаҳ кунед чӣ хел хушрӯ барои хонадони ҳар яки шумоён. ин ҳам обу ҳавоя тоза мекунад, ҳам таби шумоя ҳамавақт болида нигаҳ медорад. ина мужское счастье, мана гули да поёмон. ин мана медонем каланхои, жасмин, ҳамин хел бегония. анами хеле гулҳо ҳаст.